Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз берунам хел сери, на танҳо имрӯз, балки чанд рӯз аст ки ҳавом хел сери, ҳама ҷо пури чанг, ҳама хел вай. Хиёлам ки як бор ҳами борон занад, ҳама чанго тоза шаванд. Ин бинед, ин ваё чӣ мегӯянд, решоткаҳо чӣ хел пури чанг, трезаҳо, ай тарафи берун ҳамаш пури чанг. Ман гӯям ҳам хеле аҳвол берун. Мо субҳи саҳаркати имрӯз выходной ҳастай. Субҳи саҳаркати хестам, вай кардам кор бори хона, блинчики пухтам саҳаркати сиёвуш, як стакан оба болои курпада резон ва ман ин курпа инҷо овардам мондам ки қоқ шавад гуфтам. Бисёр не хай камтара, не ки мобайнаша, барои ҳамин хотир берун чанг, хок гуфта, барои ҳамин напартофтам. Берунда сушилкада либос ҳастай, маҳози нав либос офтоб кардам, бо либос мондум, стирка. Кӯдако ҳаминҷода хӯрока вай кардам. Иқа испандут кардам ки то ки вирусом хеле чизо муран гуфта. Саҳаркати бо каме чормағз шикаста мондам. Мехоҳам каме пахлава тайёр кунем паго, агар ки шавад вақт. Мавизои тоза кунам, ҳама чизаша тоза кара тайёр кардам монам. Баъд насти пага агар ки бекор шавам, ҳатман бо пага духтур рафтан дар кор, прививка Салмона гуфтаги ҳастанд. Умуман духтур гуфт ки як бор биёед. Инҷода дангичае мондам, гарм пастака халадес шуда дӯстони азиз. Хеле халадес шуда пастака карда мондам шо ки то ки тагиш начаспад, гармак шуда истад кӯдакодаца. Не сиёвуш мода чормағз мумкин нест, ами сиёвуш вай мекунад. Чормағз мегӯд. Дӯстони азиз, ошхонада чӣ гапе ҳаст? Дикаса давонҷо бинен, ҳардуш аплавдодар давонҷо нем чӣ кори кардистан. Моман хел даруни одеёлда печондагӣ шиштем. Мана омадак сиёвуш нав ай хоб хестад. Ман кору ами хонада интернет гати корбор доштам. Ҳамҷа шиштем, ҳеҷ гап нест. Чиз? Чормағз? Ман чормағзои барои пахлава кардам, шикастам, пага пичин пазема. Хезм ам ход гарм кунӣ, ман дидин сарш. Торик шуда сар шаш деста ҷанона. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед ман инҷода бо блинчики пухтам. Саросима тез пухтам, барои ки вай гуфтам тез шавад, барои ки кӯдакои ҳози саршун шудан дар корай. Соат 8 дестай. Уже барои ҳамин хотир тез кардам, мондам, барои ки саҳарӣ пухта будам блинчик, қариб ки ҳама қагӯем. Бо субҳона кардан, бо ҳози камтараш монда буд хӯрдан ва бо блинчик гуфтанд биёфтам бо пага саҳар балинса рафтан дар кор, то ки каша паша пухта тайёр кардан дери бад нашавад гуфта, барои ҳамин блинчики тайёр субҳонада мехӯрему рафтан. Анам хел дӯстони азиз, ана ҳамақа шуда сиёвуш ҳа гуфта хӯрдаста ва ябора хӯрок модагиам шуна гарм шавад, авқот шонтиям. Дӯстони азиз, инҷода ман фен дорам, гӯему не ки истифодаш намебарам, рости гап ҳастай ҳаминҷода. Ва имрӯз вай дафъаам кӯдакои саршӯида бировардам шуда, беҳад фени зур ҳастай. Дӯстони азиз, вақте ки ман якум курс будам, вақте ки ман якум курс будам, ина ман харидам, Россия бурдамша ва вақте ки ғалтид инҷаша бинен шикастак. Так беҳад фени нағз, качественни биромадак. 50 сомон харида будам, 60 сомон харида будам. Дар ҳақиқат фени зур, нағз, то ҳол ман истифода бурдестам шо, ягонҷош ягон чи наштай. Ай беғарзи ман инҷои шикастагич. Инҷа бия Нилуфар ябор айн тараф мута нишонтай. Ман муҳои Нилуфара ҳозир фен кардам, шона кардамша. Муҳоша намақа шудаги дӯстони азиз. Сиёвуш муҳош нағз. Ҳозир камтар зимистон ҳастай, кам ба фикрам рехтестай, чӣ хеле ки ранги ҳавай барои бисёр не кам. Так хушдагия Нилуфар муҳош
масла ҳама вақт мекунем мешад, баъд сар мешуд мешад, баъд шона хушрӯ шона мешад. Агар ки масла накунем мешад дӯстони азиз, бовар кунем баъди саршӯӣ беҳад моҳош безеб мешанд ва маслаи худам ҳастай ай ҳавая мекунем мешад ки то ки осон шона кун шавад. ана мехелам кани пушта гардон ҷанона. ана мақаштай моҳош моҳош дароз шудиян ман амиқа. ҳоли дароз мешавад. ҳоли нав ҳамиқа ҳаёл бо як соли дига чӣ қадр дароз шавад. то почата мешавад. вақти шона кардан ин хеле намегӯем. вақти шона сиёвуш вақти шона кардан мегӯм ки кал мекунӣ мегӯд ҳо. шона карданаш қиинда. сиёвуш бибина специально кариста. шумо тар кардем. сиёвуша гулоша чихе бастем. намемонад гап. ман намедонам касе гуфтеста фақат маша. ана михел дӯстони азиз, хез ман инҷоҳо ҷобаҷо кунум, посинаи партом, болиштоя биёрум, кӯдакоя ҷобаҷо кунум. баъд хобон Нилуфар. дӯстони азиз, ман ин хона омадам то ки хайрухуш кунем ҳамаро ва хона садо додеста чӣ. ва дӯстони азиз, имрӯзи дароз низ комментария хондам. бисёриҳо чихел комментариҳо нависанд ки чихел бисёр рӯзи дароз хонада зиқ мешаванд, ғамгин мешаванд. ва вай рӯз гӯем дӯстони азиз, дар ҳақиқат ман низ ҳамин хел ҳолатда будам ва имрӯз ҳамин хел гирем, магар ман ҳамин рӯз хонада ягон кор набуд гӯем, ягон кор накардам. не ки кӯдако хонада буданд ва ман чихел ҳамин рӯз гузаштак ман нафаҳмидам гӯем ва зиқам набудам. чихеле ки вай рӯз зиқ будам гӯем, имрӯзи хел зиқ не нағз гӯем. кӯдако кати вағар вағару ҳамин бозӣ кардаву умуман гӯем вақтам гузаштак. ҳози бо мана омадад ҷанг карда роишон кардам барои он ки нав саршитаги дара пӯшидам. мегӯм наброен инҷа хнукай. бо мебинӣ ки ҳамин тап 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 кара меброянд. пойлуч хнукай гуфтам. ҳанам хел дӯстони азиз, ва чӣ гуфтанӣ ҳастам ба он шахсоне ки хонада бисёр вақт шиштагӣ ҳастанд. дӯстони азиз, ҳаракат кунед ки ягон кор кати машғул шавен. масалан ягон худаш ҳамин зимистон ҳамин хел ҳолат, ҳама вақт ҳамин хел ҳолат кати мегзарад. ҳама вақт хонада ягон кор карда намешад, ягон ҷо буромада намешад. ҳамин фақат даруни хонада. ва дар ҳамин хел шишта фикр кунед ки шумо чӣ нақшаҳо доштед, умуман чӣ мехостен ё ки чӣ мехоҳен кардан. ҳаракат кунед ки дар ҳамин хона шида ҳамон нақшатона, ҳамон коратона ё ки ҳамон орзутона гӯем, ҳаракат кунед ки кунед ҳамон кора умуман гӯем. ё ки ягон ҳунар кати машғул шавен, ягон чиза ёд гирен, ягон вай кати машғул шавем. умуман гӯем ягон кор кати машғул шавен дар ҳамин хонаам шишта. ман намегӯм ки уборка вуруфтану шуштану пухтану дигар чӣ. ин бе ҳаминам ҳар рӯз кори мо ҳамин ҳастай. лекин масалан ягон ҳунарҳое ки масалан ба шумо писанд ҳастай, интернет дроен ман ҳамин худи ютуб дар нависен ки масалан чӣ кор ҳастай. бисёриҳо манда нависанд ки ҳамин фрилансу навай сайтҳои барои забон донистан. ман боз як бор дига мегӯям ки дар ҳамон ютуба худаш нависен ки масалан кор барои масалан забон донистан ё ки ягон